ассалому алайкум дӯстони азизам ва касач хеле созаи хубен саломатиётон хубай вақтотон хушай. имрӯз 27 июли 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 121 сомону 50 дирам дар рӯи экран бо навистагиам. дар имрӯза навор ба дуруи азиз гӯшкунӣ ки ман дар ширӯи кардагам ва чира гап мезанем мошинчаи кӯдакона астаи замин рӯи кардаги нестаям ки замини арзон дошта бошед дар марӯи ки ман реклама мекунам кати фурӯшӣ аст ба дуруи азиз хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи ҷайҳун дута хонаи арзона ки дига астаи дар ноҳияи данғара квартира арзон астаи дар ноҳияи рӯдакӣ квартира астаи дар ноҳияи вахш квартира астаи дар шаҳри истиқлол ва ду квартираи арзони дига астаи дар шаҳри душанбе. хизиқи видеоамия ки хонаи заминияи 130 000 сомонӣ ва ду комната квартира аста 110 000 сомон. бар дуруи гарибон шумо метавонед ки хонаи заминиро 1 миллион 71 000 рубл да бихарен ва ду комната квартира аста 906 000 рубл. ва дига чизои арзон ам рӯи кардагам видеоимзро ба хизиқ то хуша тамошо кунем. боварӣ дорам ки нархи навои хонаҳо шумо да мақбул мешава. не ки ядона лайкира бишқен касе дар канали мо бори аввал тамошо кардесен подписатсия кунен. ана ки мерем устуста. برادرای عزیز دعوت کردن کتلنیکی بلی دچا میگن اینجا کتلنیکی اینا کارو ببینید ها اتحاد اینا کارو ببینید برادرای اینا همه بارو جمع میکنن اینا هم برادرها و همه ایقافای کار اینا با گراج تاچکا داشتن نیستید. سلام علیکم سازه بچه‌ها. تاجیکستان آباد میکنیم تاجیکستان ما رو میسازیم ما در کجای باشیم فقط به یاد زن و فرزندمون میشیم به یاد وطنمون میشیم سربلند باشه خانواده باشه اینا بارو رو ببینید برادرها این یگام جای برش نیست. این تازه ایدرونی کار ما با شما بنوار گرفتیم برادران را کار کردن سربلند باشه لبای بچه‌ها لبای اینا سلام علیکم اینا برادرای تاجیکی ما السلام علیکم باشه زنده کار خوب زندگی خوب کار برات خوب زنده باشه سربلند باشه ما با شما میفخریم جوانمردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند خود کارو میکنند سربلند باشه زنده باشه ها یک مشیران ها تمام زنده باشه اینا برادران رقمشون میمونم تنها شما زنگ زدم سربلند خانواده باشه. اینا برادرای عزیز ببینید سربلند باشه اینا کار را رفته است شرکت بختیار در خدمت شما است. اینا تمام این چیزا بر میکنن روی میکنن اینا سربلند خانواده باشه. ва чиёчакиш таваиса биги мегзарем ба як квартираи арзони дига навор сар шид ба чаяшкидор чақчақа сар мекунад. квартира десен қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ шаҳраки мирзо турсунзода деҳаи мавҷ ориентир чойхона радиостансия ду хонагай 72 квадрат панҷум этажда қарор дорад ремонти хона 100% ба дуруи азиз ана 260 000 сомонӣ нархиш будай маслиҳат барои нархиш танҳо дар даруни квартира мешавад ва соҳиби квартира мегӯяд ки алишам мешавад ба квартира дар шаҳри душанбе ё ин ки мошинои 2011 боша мешавад ва беғарзи квартира доре мега дар доми барамбудагиш аякхонага то чорхонагара квартираҳои фурӯшӣ дорем без ремондор чихеле ки дар кор айтона мега 190 000 сомон боло буде. бар дуруи азиз нархи квартира ози гап зесам 260 000 сомонӣ. маълумотша дар бар экран нависагим ана аз ноҳияи рӯдакӣ дига хел квартира ам дора занг занед қатъияка маслиҳат кунед. бар дуруи азиз мегзарем ба 2 миллиони имрӯза як квартираи арзони дига аз ноҳияи вахш гап мезанем. бо диққат гӯш кунед. квартира десен қарор дорад дар ноҳияи вахш кӯчаи мирзо шариф мирзо дом детаҷай сехонага квартира дар 1 этаж қарор дорад 72 квадратни метрай ремонти хона бар дуруи азиз замонавӣ будай ба дараҷаи олиш оби гарм хунук ва свет доштай ҳуҷҷатҳои хона 100% мактаб масҷид садик пту магазин балниса ҳамаи чӣ дар қариби хона будай ба дуруи азиз мақсад квартира ҷои зур дайда нархеш 255 000 сомонӣ мега 255 000 сомонӣ. маълумотша бар дуруи азиз дар рӯи экран навистагим касе харидор бошен яке касе квартирахар бошен аз ноҳияи вахш занг зада қадри соҳиби хона маслиҳат кунед.
бардруи азиз як рекламаро гап мезанем баъдаи реклама бо хонаҳои бепили арзонда мегзарем. дӯстони азиз, компанияке бо зуралӣ ва компанияке назара шуморо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шуморо Москва ва Московский област пеши хонатон ҷои кортон ки ҷои даим бародарода удобнияй мерава ба мошинои фасон шуморо ҳамҷа мегиран ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда миёран. мошиношон мошинои беҳтарине бардруи азиз хеле ки десен мошинои замонавӣ ва компания беҳтарине ана қариб 10 сола таҷрибаи корӣ дорад. дӯстони азиз, нархша гуфта ки 7500 рубл бугӯ. ай ҳамада арзон бардруи азиз 7500 рубл. агар занг бизанӣ бигӯ ки номерои канали Сауду Теҷи гирифтам шумо да бо арзон мекуна, скидка мекуна бардруи азиз, занг бизанед. бардруи азизам, лайкҳоро бишхен, касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. бардруи азиз, хонаи десен қарордора дар ноҳияи Ҷайҳун, номи пешинаш Қумсангир, пеши таможнида. 50 сотиқ замин бардруи азиз, 12 сотиқ замин документалниш будай. 8 дар хона дора, 2 хонаи барак дора, овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, ошхона, баня, ҳуҷҷатхона, оғил доштай. нарша бардруи азизам 300 000 сомон мега арзон мешава. алиша мешава ба мошин, мисол мошин болои сум ё ба квартира дар шаҳри Душанбе. номерош ҳаст бардруи азиз, бо занг зада маслиҳат мекунен. чихеле ки гуфтам 50 сотиқ заминай, 12 сотиқ заминаш документалнияй. маълумотша дар бари канал сагин бардруи азиз, мошин дошта бошен ё квартира дошта бошен дар шаҳри Душанбе, ҳам якада занг занен, маслиҳат кунен. бардруи азиз, хеле ки да ёдтон боша, ана аввали видеода гуфтам ки як мошинча рӯй кардаган мода, мошинчаи кӯдакона. бардруи азиз, бо диққат гӯш кунед, амро гап мезанам. мошинчаи фурӯшӣ, номаш Барс будай, соли баромадаш 2023, ба қувваи батарей мегарда. бардруи азиз, моторош 100%, коробкаш автоматай, старстоп будай, пулт доштай, то 50 килора мисол мевардоштай, то 50 кило вазма мевардора. ай Москва омадагия бардруи азиз, ҳозир қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қарғанда будай, нархиш 6000 сомонӣ. харидор бошен, занг занен, маслиҳат кунед. бачаҳоҷа телевизора пастар ки мегзарем ба як квартираи арзони дига аз шаҳри Душанбе. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, дом 5 этажа, открытый лестница. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дора, 23 квадратай. ремонти хона миёнае бардруи азиз, овсвеч постоянӣ ҳастай, ҳуҷҷатҳои квартира 100%. квартираро вақти фурӯхтан шифонераш меиста. қариби хона да бардруи азиз, мактаб, бозорча, ресторан наздик будай. нархша 24000 доллар гуфтак бугӯ, 24000 доллар. ба тоҷикӣ ҳисоб китобиш кардем бардруи азиз, 262000 сомонӣ мешава. ана ба доллар 24000 доллар гуфтак бу бардруи азиз. касе харидор бошем, бо арзон мешава. номерои телефонаш WhatsApp дора, занг бизанед, қайди соҳиби квартира маслиҳат кунед. бардруи азиз, агар тамошо кардеса бошен, лайкҳоро аётон наброрен, як дона лайкира бошен, касе меҳмон бошен, подписатсия кунен. як хонаи арзон аз ноҳияи Данғара гап мезанам, бо диққат гӯш кунен. хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара, бульёни поён, 8 сотиқ замин зиёдтаре, 4 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ. ремонташ дарм берн шкатур кардагия мега, светаш ҳастай, овша мехарӣ. ҳуҷҷатҳои хона 100%, гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, қариби хона да магазин, раи калон наздик будай. нарша бардруи азизам арзон мега, срочни пулуш дар кора, нархиш 130000 сомонӣ. 130000 сом бардруи азиз. ҳар ди номерош WhatsApp дора, занг занен, маслиҳат кунед. бардруи азиз, мегзарем ба як хонаи арзони дига аз ноҳияи Данғара. бачаҳои Данғара лайкҳоро серьёзни биҷихен, барое ки хонаи арзон барои шумоай. хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи 402, 10 сотиқ заминай, 2 дар хона қатъи веранҷӣ кардагӣ, гирдаш маҳкам, дарвоза часпондагӣ, овсвеч мега ҳастай, пишти хона да асфал латок будай. анҷомхона, аловхона, ҳамом, ҳоҷатхона, мирхона, ҳезмхона, каҳхона, оғил ва дарахтҳои мевадиҳанда доштай. масҷид, мактаб, беморхона дар наздикии хона будай бардруи азиз. ҳуҷҷатҳои хона 100% мега, нархиш 170000 сомонӣ.
170 000 сом бардои азиз хонаи фасони хушрӯ дар ноҳияи Данғара деҳаи 402. Маълумот шабо дар бар экран нависаган бардои азиз чӣ хеле ки гуфтам 170 000 сомонӣ зангзда маслиҳат кунед. ана ка бардои азиз мегзарем ба як ана кати фурӯшӣ. Суни азиз як бародар мада як кати фурӯшӣ рӯй кард, беҳад як гилкорӣ хушрӯкардагиай. Бо диққат гӯш кунед. Маълумот чӣ камтар не ки ман ҳамашаш мода гап мезанам. Гуфтагиай ки кати фурӯшӣ дар ноҳияи 5 нархиш 11500 сомонӣ. 11500 сом бардои азиз кати фасони хушрӯкатҳои бақувват ҳеҷ хелек десен. Ана касе харидор бошем бо арзон мешава мега. 11500 мисол бо арзон мекна. Зангзда маслиҳат кунед. бардои азиз аз куҷое ки квартира хонаи заминӣ намондисам комментарияда бинависен. Бардои азиз як квартираи арзони дига аз шаҳри Душанбе гап мезанам, бо диққат гӯш кунед. Квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе 7 километр кӯчаи Назаршоев дом 4 этажа. Як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад 28 квадратни метрай. Ов свет отоплени ҳамаш ҳастай мега падъабой тайёрай. Хона ба ҳама чиза чораш фурӯхта мешавад, холодильник, телевизор ва дигар чизҳои рӯзгор. Нарша бардои азизам 210 000 сомонӣ мега. 210 000 сомонӣ. Касе харидори аниқ бошем бардои азиз занг бизанед бо арзон мекна. Бигӯен ки номероро ай канали Саудотеҷа гирифтам. бисёри бардоро хоҳиш карданд ки аз вилояти Суғдам ягон квартираи арзон бимонед. Ина бардои азиз як квартираи арзон бисол барои шуморо ёфтем. Бо диққат гӯш кунед. Квартира дар шаҳри Истиқлол бардои азиз, яъне ки тарафи Хуҷанд вилояти Суғда, шаҳри Истиқлол. Духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад 43 квадратни метрай. Домои пешина квартира ремонт доштай. Соҳиби квартира маълумот додагиай ки хона дар ҳолати хуб қарор дорад мега. Ана глемош навай мега, мисол ана як хел чизҳош меистодай. ҳама ишоратош хубай бардои азиз, чӣ хеле десен ремонтшам хубай. Нархша 110 000 сомонӣ мега. чӣ хеле ки гуфтам духонага 1 этаж шаҳри Истиқлол тарафи вилояти Суғд. 110 000 сомон бардои азиз нархиш бидай. касе харидори аниқ бошен числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, занг бизанед, қад соҳиби хона маслиҳат кунед. Падвал ҳам дора бардои азиз, не падвал шай. دوستانی عزیز، با نواری خانه‌های فروشی امروزه از کجایی که ماشینچای میدهک، ماشینچای کودکانه، از کجایی که کتی فروشی، خانه‌های زمینی و کوارتیرهای ارزان روی کردن، حرکت کردم برای شما را نرخ نواشا گفتم. فکر میکنم که خیلی نرخ‌های زور بود، خیلی معقول شد نشید. برای دستگیری کردن کانال بچه اشکیدار همون دونه لایکی را بجخیم. مردای عزیز، از کجایی که خانه زمین کوارتیر نموندم بفهمید که ای همونجا ما در روی نکردیسن. مثلا از کجایی که در کارایتون کامنت را بنویسین، ما در ارزان تر مثال ارزانو شروع کردن، ما برای شما را در همین کانال رکلام میکنم. دوستان عزیز، خیلی دیگه گپ هم ندارم. اگر تا آخر ویدیو را تماشا کرده باشین در کامنت رقم 5 بنویسین. بردار عزیز، نکی دستگیری ما را فراموش نکنین. یا دونه لایک در کامنت یگان سخنی خوب داشته باشین بنویسین. خیلی салом алейкум бародаро, апа хӯрам ками мадури телефони бақват гирифтаги бародаро, бародарои ғариб, агар шумо бихарин дар саф кайшотимо лабоҷо бародаро бепула ютуб да бародаро телефон чиз дорем, ютуб да бародаро канал дорум, телефон тиҷе да ютуб бизанем бародаро, канал дорум, подписат сакин, лайкора бизанем бародаро, ай пеш бием бародаро, алиши болишум, ай пеш гам мезанем. Кадоме ки бародаро мехарин лабоҷо даставка бесплатна, лабоҷо 28 шаҳр на вилоят хатм айшотимо бародаро, даставка бепула бародаро. 4-5 нам карта дорим бародаро, лайкора бизане, видеои нав мекунем шумо дамя. Номеремон 97 89 18 бародаро, 300 сом мехарид, 400 сом мехарид, любой хел телефона бародаро дорим. Лайкора бизане, видеои нав мекунем бародаро шумо дамя. Бародаро ки кадои мақсад TikTok дорин, YouTube надорин, YouTube да телефон тиҷе биза, YouTube да бародаро канал дорум. Да YouTube телефон тиҷе, YouTube да телефон тиҷе, точка бизане бародаро, точка бизане, YouTube да канал дорум. Телефони арзон семози кредит метем бе фоиз метем бародаро, лайк шапак не тоҷик боши лайк абзара телефон бишкана бе шакастмон телефон хариби бардар дар панаи худо боши.